شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي وأنرت قلبي شكرا لك ربي حمدا لك ربي أحييت روحي ассалому алайкум дӯстони азизи ман, ҳама каса созен хубе. Дӯстони азиз, хостам ки як интернет магазина баҳри шумо пешкаш кунам. Тамоми либосҳои кӯдакона, либосҳои занона, барои рӯзғор, косметика, ҳамаи чиз доранд. Ҳама хел интернет магазини нағзае ки бо WhatsApp да группа доранд. Тамоми ҳамин либосҳое ки борое ки нав мебӯя мепартоянд. Ино склад доранд, аптови мефурӯшанд, ҳам дона мефурӯшанд, ҳам аптови бисёр мефурӯшанд. Чизе ки дар экран дидестен анами либосакҳои фасони барои кӯдако овардагиянд. ҳамино бисёрш наличи ҳастай. Бо муроҷиат кунен, кадомиш ки тамом нашуда боша, размерош ҳар хел мондагӣ боша, ҳай бо боша бо хуб ки размери фарзандои шумо ёфта метонам. Ино аптави кандахтаро барои ҳами нархошон арзонай дастрасай муроҷиат кунен. Барои хутон, барои фарзандо, барои рӯзғори хона, чизе ки дар корай хоҳен ё гӯен ки ҳамин хели чиз дар кора ёфта метиҳанд шумо да духтаро. ҳамин хел сифатҳои борошон нағзай гуанжовай хитои качествени чизошай. баъд Турсиярам доранд, камтар аз Турсия дорану баъд аз Узбекистон чизои босифатча доранд. Либосҳои занона ҳастай, либосҳои ҳамаш маҳкамак, либосҳое ки барои сатр кардан беҳад либосҳои занонаи хушрӯ доранд. Барои рӯзғор тамоми чиза метонен ёфта. Барои ҳам духтарон муроҷиат кунен. силкаи группаи WhatsApp-шунам дар поёни видео мемонам, закрепид мекунам. Дароен тамошо мекунен ҳаррӯза борои навшона. Бо ягон чи шуд савол метиҳед шо номерушон рӯи экрандай WhatsApp дорам, муроҷиат кунен. хоҳен занг занен. Танҳо занҳо, мардҳо муроҷиат накунен. Интернет магазин барои занҳояй. муроҷиат кунен, харидорӣ кунен. Беҳад качествени либосошон ман нигоҳ кардам, ҳамаи чизошона аз назар гузарондам. духтаро чизҳои нағз доранд, доставка доранд. тамоми Тоҷикистонда доставка доранд. оиди доставка проблема нест. либосҳои занонаша бинен чӣ хел хушрӯ, чӣ хел шинам, ҳами хел двойкоина юбка, хеле кофточкаш қатӣ доранд. беҳад хушрӯ. ё материалошон жемпирияй, беҳад нағзакай, ғавсакай, хеле ҳар намуд курткачоҳои остиндор, беостин доранд. замонавӣ. муроҷиат кунен духтаро, пушаймон намешавен. жемпирҳои фасон доранд. вибршон фасонай, нами борое ки заказ мекунам, вибрш хушрӯи бадай. муроҷиат кунен, номеро дар рӯи экран дар поёни комментария силкаи группашон закрепид кардагия. анами хел чизои фасона харидорӣ кунен ё тӯҳфа гирен. духтарои хушрӯ, анама барои шумо як намуд пирожнии бамаззае ки шоколаднияй, бисёриҳо дӯст медоранд шоколадни пирог, пирожнира барои шумо пешкаш мекунам. И пирожнияй духтаро беҳад бамазза мебӯя. ба мо лозимай 4 дона тухм, иҷада 18 қошуқ орд, 1 пиёла шакар, 1 пиёла равған ва 350 миллиграмм ширай. бинен як коса камтарай шириш. як пачка разрыхлители 18 грамма, як пачка меандозам. баъд какао духтаро, какао нами какао кента 1 пачкаш андохтам, як дами 25 грамма бо ними дига. ҳамагӣ 40 грамм рафтагияй духтаро. шоколадни беҳад бамазза мешава. ширкати ма тайёр мекунам ҳамаи намуда. бо меша ба ҳамирам ба сметанам тайёр кунен духтаро. сметанам як қитъи калони 350 грамма меандозен, худаш тайёрай граммаш ё кефир. ҳами хел бамазза мешава духтаро. ҳами пирожни ба пропорсияш ҳамаш ҳами хел мешава. ҳами чанд қа ки ҳозир андохтестам, ҳами размери ки тухмуш, ордаш ҳамаш ҳамиқа. фақат яке хоҳен ё сметана ё кефир меандозен. ман ширкати кадестам беҳади бад бамазза шуд. ҳам абъём метия ба дар ҳарорати 150 градус монен. листи размери ки ҳозир истифода бурдестам, ин листи духовкаи ханза неста. ин листи дигари духовкае ки пеш туркиёи майдача доштум, ай ҳамоай размериш 31 сантиметр ба 33 сантиметр. ирам размери майдаи бадам неста, средняй. лекин ай листи ки ҳозир духовкае ки дорум, ай у майдатарай. ма дар ҳами бисёр вақт ҳами пирожнира мепазам, ҳам ба баракатай ҳамирам, ҳам ба мазза меша. баланди хушрӯ мебӯя. дар 30 дақиқа тайёр шуд.
ҳарорати 150 градус. паст монае хушрӯ мепаза шоколадни бисквит, камтар дертар мепаза духтаро, чем сафед бисквита. барои ҳамин 150 градус пасттар монен як хел объем метия баланд мешава. агар баланд мони яки баланд меша, дарунаш да хом мемона, дер дарунаш мепаза. вақти дарунаш дер пух, вақти ай духовка мебурем, паст шуда мерава. даруни ҳамин бисквита ҳозир ман олучае ки тоза кардагим, дона надора, тобистон карда нишон дода будам, замараживат кардагим, ай ҳамин истифода бурдистам. хоҳен ягон ягдай дигар кунен, ягон меваи дигар кунен духтаро, чизе ки дошта бошен, фарқ надора, малина, клубника, чизе боша, варения мешава. иҷода сгушони молокоро бо ҳамроҳи какао, 2 қошиқ какао андохтам. ина сгушони молоко, чанд қайки хоҳен, шоколад нишад, там хел бамаза мешава. баъд дар болои ҳамин пирожниро аввал бурен, ҳамин размери дилхоҳтон бурида туғри када монен, тақсим кунен. болошда ҳамин шоколадни глазурмона мерезем. бо шароити хонада осон истифода бурда мешава. скушони молоко бо ҳамроҳи какао. мақсад шоколад об карда наместен, глазури шоколадни намекувен. роҳи осонаш қатима шумода нишон додам. ҳам питатса мекуна, даруни ҳамин пирожни медароя. болошда мепӯшона, болошда ягон 4 мағза майда мекунен. ман пистара майда карда пошидам. чизе ки хоҳен, ҳамихел як намуди пирожни хушрӯ метова. беҳад намудча хушрӯ мекуна. ина тайёр шуд. пирожни дар группаи телеграмм парфта будам. духтаро 2 рӯз шуд оли кофтестиян, анами пирожни буд. ҳозир расмошам дар телеграмм бо мепартом бинен. духтаро касе мехоҳад ки телеграмм канали ма дароя, силкаша мемонам поёни наворда. дароен телеграммда обуна шавен. уҷада ҳамин хел духтаро қати ҳамсӯҳбат мешавем. группаи ягон хел рецептҳо мепартом. пешаки ҳамин навора ма гуфта будам ки 2 рӯз пеш чӣ мешавад, духтаро бояд меёфтанд. 1-2 подсказка партуфтам барои пухтупаз. подписчикои чақони ман ёфтанд. чанд кас навистагияи шоколадни ҳамин пирога, пирожнира ёфтагия. барои ҳамин духтаро шумо метавонед ки телеграмм канали ман дароен. ҳар рӯза ҳамсӯҳбат мешавем. боз духтарои кадбону ҳастанд дар группа. ягон чизи дар кор бошад, дар группаи чахчахи ки суҳбат мекунанд, ягон рецепт ёрдамтон мекунанд, ягон рецепт мехоҳен, мепурсен. уҷода ман ҳар рӯз ҳастам духтаро. иҷода моҳира мариноват кардам. тамоми чиз кардагим: чеснок, лимон, соевий соус, зерабой, намак, мурч, зира. баъд охирда болошда ҳамихел 1-2 соат истода питатса кадак. баъд зверабой ҳамихел шакида дар духовка мондумша. зверабое ки салат тайёр мекунем, ай ҳамо духовкада пухтак беҳад бамаза шуд. ихали дар духовка пухтаги ҳамин витамини моҳӣ меиста духтаро. вақти жарид мекунем кам мемона. ихелда хушрӯ меиста бо витаминаш. беҳад моҳӣ фоиданока. ина тайёр шуд. мазашда гап нестай. духтаро иҷода тайёр кардам хӯроки сабукак. хеле набуд бовар кунед, чанд моҳ буд тайёр накарда будам. ай ҳамин намуд хӯроки приловка. баъзан вақт тайёр мекардам, хостам боз тайёр кунам. ҳамин хел таф метием. ҳамаша дидестем ки чӣ хел зирбони дестам. баъд ҳамроҳ мекунем об. иҷода алоҳида ҷӯшондестам приловкара дар об. вақти приловка мепаза, об меандозем, шӯрбошам мепаза. баъд приловкаи пухтагира об қоқ мешава, дар даруни шӯрбош меандозам. баъде ки ҳамаш пухтанд, ба 10 минути дигар якҷоя меҷӯшанд. тамом приловкаи мо тайёр мешавад. хоҳен якта бодиринги салёнира кубик реза карда дар дарунаш ҳамроҳ кунед. набошам ҳеҷ гап надора. агар андозаи расольник мешава. беҳад хӯроки сабук бо лаззатай приловка шӯрборам. ай ҳамин тайёр кардам, хостам барои шумо пешкаш кунам ки ман бо чӣ тарз тайёр мекунам. бисёриҳо якҷоя меандозанд, приловкара меҷӯша, хел камтар сафед мешава оби шӯрбош. ай хел меандози оби шӯрбош ҳамин хел хушрӯ меиста, сафед намешава, рангаш дигарай. ихел аллакайна шӯрбошам тайёр шуд, приловкарам ҷӯшид, обаш қоқ шуд, тайёр шуд. ина бинен. ҳозир ба якҷоя мекунам. 10 дақиқаи дигар меҷӯшад, тайёр мешава.
дӯстони азизи ман, раҳмати калон барои дастгириҳо, барои суханҳои мара дар замин намонде. Лайк гуфтам, лайкам монден. Ҳамеша мехел дастгирӣ кинем, видеоҳо тез мешаванд. ҳамеша лайка бимонен духтаро. Ҳозир навора тамошо кардем, фикрҳои худтона бинависен, лайкҳоро бимонен. Дар дигар миллатҳо тамошо мекунам видеоҳоро, беҳад лайкҳошон бисёрай. Мо тоҷикои худмона дастгирӣ кам мекунем. Ай ҳамин ҳисоб лайкҳо камай. Духтаро шуморам якдигарро дастгирӣ кунен. На фақат мара, ҳамаи блогерро дастгирӣ кунен. Духтарои распаковкаи посуда мешава. Магазини релакс рафтам. Пас вай продукта харид ки инам хали посудоҳо да витрина мондагӣ да даруни ҷои вай продукта. Да ҷои продукта инам хали чизо стаканчико средни яки чой хракта хушру 6 комплект шиқати чанд намуд ишам хали ваян хали бакалакои ваянко шишагӣ шкалонтар аз нишон метиям. Баъдам ёра дидам нархушам қа қимат не фасонак харидам. Аи 6 гирифтам, аи шам 6 ама 6 дора. Ҳозир нишон метиям бо. Ина дахтаро иёш халиян. Калонтаракай саб сафедай. Хушруак арзон будан ба яки гуфтам дар кор мешавад чизои необычные яки дар кория. Ина иёшам иш розвияй, камта розвичаҳай. Баъд ин хали вареницаш махқулам шуд. Нежни яки хушро. Варения сметана ҳай, сгушонка ҳай мегири. Ҳар рӯза кӯдако хӯрданак да. Ба ин махқулам шуд, бо гирифтам 6 дора. Баъд ин савзакшам махқулам шуд. Необычный як. Ирам 6 дора. Агар намедонам ҳоли ҳастай нестай, ёра ма чанд рӯз шуд гирифтан ма вақт нашуд ки видео кунам. Я чанд рӯз шуд рости гап гирифтам. Дар релаксай арзон буд. Иё ба фикрам 16 сомонӣ буд. Иди намуда. Иш 13 сомон буд набориш, иш 12 сомон буд набори ҳамин вай. 6 хали бакалак дора. Да ҷои продукта буд, ҷои посудош да не. Ман продукта харида яки неожиданно дидам. Махқулам шуд. Хушрӯ акай. Неми савзакош бо аҷоибак. Мебини? Фасонак бо чиқраки хушрӯ. Я мороженое, ягон чи десертам бигире бихӯри хушрӯадай. Трайфлам бикунӣ мешава барои чин я одам хӯрданаш. Агар стаканчикои пластмасӣ надошта бошад, я домашние условия дам халикат мекунӣ. Необычный якай. Посуд махқулам шуд, шишашам хушрӯ. Пулаш да меарза. Наоборот хали ада арзон аст скидкай. На дахтаро то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед.